Ассалому алайкум, бародари азиз. Шумо ҳастед дар канали Саодот ТВ. Бародари азиз, ба ҳамаи шумо як хонаро пешниҳод мекунем. Хона срочно фурӯхта мешавад. Хона дар шаҳри Ваҳдат, кӯчаи Роҳатӣ, дар пушти терминали Ваҳдат, яъне 200 метр роҳи мошингард дур. Бародари азиз, 3 дар хона, 5 сотиқ замин, кухня, баня, дар дарунаш ремонтш нав кардагӣ, шкатур, дару тиреза, полу потолок, дарвоза ҳамаш нав кардагӣ. Бародари азиз, каловодка, ҳоҷатхона дар берун, нархиш $25000 гуфтаи бародари азизмон. номеро барои тамос 98 792 62 41. срочно фурӯхта мешавад. Дуи бародари азизмон як касали вазбин дошад, ба ҳамон хотир мефурӯхта хонара. Касоне ки харидоранд, ина марҳамат бинед суратҳои хонара. номероша бурга такрор мекунам: 98 792 62 41. бародари азиз, касоне ки хона, мошин, замин, любой чӣ фурӯшӣ доред, ина номеро дар рӯи экран бигиред, смс кунед, имо, вайбер, ватсап ҳамаш кор мекунад. иншоалло ки мо рекламаҳои шуморо мемонем. боқӣ сарбаланду хонобод бошед.